Салом, бинандаи гиромӣ. Бо хабарҳои тозаи имрӯз, ҷумъа, 3 август, ман Тоҳири Сафар шуморо то 15 дақиқаи дигар аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага ҳамроҳӣ мекунам. Дар ибтидо сархати хабарҳои рӯз. Дар маҳалли куштори сайёҳони хориҷӣ дар Данғара барои гиромӣ дошти хотираи онҳо лавҳаи ёдгорӣ гузоштанд ва аз номи мардуми Тоҷикистон изҳори тасаллият карданд. Баъди 6 соли танаффус нерӯҳои посдори сулҳи Созмони Милал ба як маҳалли ҷангу муноқиша, ба баландиҳои Ҷулон баргаштанд. Сегодня миротворцы ООН Имрӯз посдорони сулҳи Созмони Милал бо ҳимояти полиси низомии Русия бори аввал дар 6 сол хатти тақсимро назорат карданд. Ҳалокати се тифли хурдсоли як хонавода дар Кӯлоб аҳолии як маҳаллаи бузургро мотамзада кард. Онҳо мегӯянд, чунин ҳодисаро то кунун дар ёд надоштанд. Тафсили хабарҳо. Мақомоти ноҳияи Данғара дар маҳалли қатли бераҳмонаи чаҳор сайёҳи хориҷӣ як лавҳаи ёдгорӣ гузоштанд. Дар санги азиме, ки дар канори роҳ гузоштанд, бо ду забон ба хешовандони чаҳор сайёҳ аз номи тамоми мардуми Тоҷикистон изҳори тасаллият шудааст. Як корбари Фейсбук акси ин лавҳаи ёдгориро нашр кард ва ба Радиои Озодӣ гуфт, лавҳа рӯзи 2 август гузошта шуд. Рӯзи 29 июл як гурӯҳе аз ҷавонон ҳафт дучархасавори хориҷиро дар роҳи Данғара бо мошин зер карданд ва сипас ба онҳо бо корду табар ҳамла карданд. Дар натиҷа чаҳор нафар кушта шуданд ва се тани дигар осеб диданд. Гурӯҳи Давлати Исломӣ масъулияти ин ҳамларо бар уҳда гирифт. Мақомоти интизомии Тоҷикистон гуфтанд, дар амалиёт ба зидди ин афрод чаҳор нафарро куштанд ва се тани дигарро дастгир карданд. Мақомоти баландпояи Тоҷикистон гуфтанд, онҳое ки саҳмияҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғунро хариданд, нигарон набошанд, зеро як рӯзе фоидаи онро хоҳанд дид. Вазири молияи Тоҷикистон дар ин бора рӯзи ҷумъа дар Душанбе суҳбат кард ва гуфт, Роғун тарҳи ояндадор аст. Онҳое ки саҳмияҳои чунин тарҳҳоро хариданд, бурд мекунанд, аммо кай, маълум нест. Гузориши навбатии барнома дар ҳамин бора аст. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки саҳмияҳои Роғун, ки дар дасти сокинон аст, рӯзе барояшон фоида меорад. Намояндагони Вазорати молия рӯзи 3 август дар як нишасти хабарӣ гуфтанд, ки ҳукумат ин саҳмияҳоро дигарбора аз сокинон хоҳад харид. Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, дар бораи сармоягузории Роғун суҳбат кард ва гуфт, ки барои анҷоми сохтмони он миллиардҳо доллари дигар лозим аст. Зиёда аз 4 миллиард доллари амрикоӣ барои иншоот бояд ҷалб намоем. Ниёзмандии ин иншоот ба ҷалби маблағҳо ҳаст, лекин мо ҳоло ҳама он маблағҳое, ки ба евробондое, ки ҷалб кардем, масраф накардем. То охири сол, хуб, мо баҳодиҳӣ дорем, ки бо як қисмати маблағҳо истифода мешаванд. Мо имрӯз бо дигар созмонҳои ҷаҳониам барои ҷалби маблағҳои имтиёзнок корбарӣ карда истодаем. Айни замон сохтмони Роғун аз ҳисоби пули евробондҳое идома дорад, ки Тоҷикистон ба маблағи 500 миллион доллар фурӯхт. Аммо баҳраи ин қарзҳо калон аст ва мумкин аст Тоҷикистон онро ба осонӣ пардохтан натавонад. Вазорати молия барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун дар соли 2018 аз ҳисоби буҷети кишвар 2 миллиард сомонӣ ҷудо кардааст. Тоҷикистон ният дошт, ки Роғунро ба танҳоӣ ва бо сармояи дохилӣ, аз ҷумла фурӯши саҳмияҳо, бисозад. Вале фурӯши саҳмияҳои ин нерӯгоҳ ба мардум дар соли 2010 дер напоид ва ин маърака бо талаби ниҳодҳои молии байналмилалӣ қатъ шуд. Масъулин мегӯянд, қарор буд дар ояндаи наздик онҳо дар бораи ҷалби сармоягузорӣ ба андозаи 1 миллиард доллар ба мувофиқа расанд, аммо танҳо 500 миллион ҷамъоварӣ шудааст. Давлати Тоҷикистон Роғунро тарҳи ҳаёту мамот барои кишвар номидааст ва мегӯяд, қарор аст ширкати итолиёвии Салини Импреҷило то охири имсол яке аз турбинаҳои онро мавриди баҳрабардорӣ қарор бидиҳад ва истеҳсоли нерӯи барқ дар он шурӯъ шавад. Рӯ меорем ба масоили байналмилалӣ. Нерӯҳои посдори сулҳи Созмони Милал пас аз чандин сол ба марзи Сурия ва баландиҳои Ҷулон баргаштанд, ки Исроил онро ишғол кардааст. Посдорони байналмилалии сулҳро нерӯҳои Русия ҳамроҳӣ мекунанд. Шурӯи назорати муштарак аз рӯзи 2 август аломати дигаре аз он аст, ки Русия ба як бозигари асосӣ дар муноқишае табдил меёбад, ки дар он Сурияву Эрон дар як ҷабҳа ва Исроил дар ҷабҳаи мухолиф аст. Абдуллои Ашур гузориш медиҳад. Бо авҷ гирифтани ноороми дар минтақа, Русия пулиси низомиашро барои назорати хатти байни Сурияву Исроил ба баландиҳои Ҷулон фиристодааст. Дар ин бора генерал Сергей Рудской, раиси ситоди марказии нерӯҳои мусаллаҳи Русия, дар як нишасти хабарӣ дар Москав хабар дод. Имрӯз посдорони сулҳи Созмони Милал бо ҳимояти полиси низомии Русия бори аввал дар 6 сол хатти тақсимро назорат карданд. Дар марҳилаи гузариш дар хатти мавсум ба Браво таъсиси 8 постгоҳи назоратии полиси нерӯҳои мусаллаҳи Русия пешбинӣ шудааст. Исроил, ки аз наздик омадани гурӯҳҳои зери ҳимояти Эрон ба марзаш нигарон аст, саъй дорад, ки Русияро моил кунад, ки монеи ин кор шавад. Нерӯҳои Башшор Асад, раиси ҷумҳури Сурия, манотиқи ҷанубу ғарбӣ ва наздик ба Исроилро аз ҳузури ошӯбгарон пок мекунанд ва ин мояи нигаронии Исроил шудааст. Исроил шаби гузашта дар минтақаҳои зери назорати Сурия дар баландиҳои Ҷулон бо ҳамлаҳои ҳавоӣ 7 тундравро кушт. Русияву Эрон дар ҷанги Сурия ба ҳукумати Башшор ал-Асад кӯмак мекунад ва Исроил мехоҳад, ки Русия бо истифода аз нуфузаш Эронро ба ақиб кашидани гурӯҳҳояш дар Сурия моил кунад. Исроил Эрон ва гурӯҳҳои Ҳизбуллоҳи Лубнонро, ки аз тарафи Эрон ҳимоят мешаванд, хатари мустақим ба амнияти миллии худ мешуморад. Бинобар гузориши ТАСС, Эрон аслиҳаи вазнини худро аз баландиҳои Ҷулон, ки Исроил ишғол кардааст, 85 километр дур бурдааст. Бармегардем ба Тоҷикистон, ки саргаи асосии оби ошомидании 10 миллион сокини тамоми Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад, аммо садҳо ҳазор нафар аз сокинони кишвар дар дохил аз оби поки ошомиданӣ маҳруманд. Норасоии об ҳамеша дар Тоҷикистон вуҷуд дошт ва ҷанҷоли ҳамсояҳо барои об як чизи оддӣ ҳам ҳаст. Аммо тобистони имсол, ки ҳарорат аз марзи 40 дараҷа мегузарад, авзоъ бадтар шудааст. Гузориши Сарвинози Рӯҳуллоҳ ва Шаҳлои Абдуллоро бо ҳам мебинем. Оби мо 2 рӯз дар як бора, охи хеле дига зиёд ака надидим мо. Рейд ки агар нашава ягон вақт. Набуди об дар манзили Фирӯз Акобиров зиндагии онҳоро дар гармои тоқатфарсои тобистон сахту мушкил кардааст. Хонаводаашон маҷбур аст барои захираи об аз баҳри хоб гузаранд. Шаб соати 11 то соати 2 сера ҳам қадар мекушанд, ҳам бочкомро пур мекунем, бо ҳам қадар расчёте мегирем, ки то ҳамун 2 рӯз дигара мо об истифода барем. Дигар об ин ҳози ҳол нест. Дар маҳаллаи Ховарони пойтахт Фирӯз ягона сокине нест, ки аз камбуди об шикоят дорад. Ба мисли ӯ даҳҳо сокинон дар ин маҳалла аз набуди оби кофӣ азият мекашанд. Об меояд, мо шабҳо бедор истода ва дарахтҳо, ниҳолҳои худро об медиҳем ва бучкаҳои худро пур карда, баъд аз он истифода мебарем. Шабҳое бояд об биёяд, мо интизор мешавем, ки об биёяд, аммо намеояд. Дина шав парвиз омад, бо ин шав гузашта намеояд, бо ин шав мебиёяд. Бе он намемонем, хай бо оби ки мебиёяд, вай дига ҳай, ки ҳама вақт об дорӣ, вай дига ҳай. Оби кашидан баракат надорад, орди килоакиам баракат надорад. Афзоиши шикоятҳо барои беобӣ дар ҳолест, ки мақомот мегӯянд, сокинони пойтахт аз меъёр зиёд обро истифода кардаанд. Истеҳсоли об барои мардуми мора дар як шабонарӯз барои шаҳри Душанберо 350 ҳазор куб лозим ай об. Лекин мо истеҳсол мекунем 870 ҳазор куб. Намерасад. Барои чӣ намерасад? Барои ки нодуруст истифода мебарем. Ҳавлиро об мезанем, дарахтро оба рехтесем, ҳамсояро фикр намекунем ё ваннада кушода мемонем. Дар Тоҷикистон як пажӯҳиш нишон додааст, ки танҳо 57% аҳолӣ ба оби поки ошомиданӣ дастрасӣ доранд ва 43% онҳо эҳтимолан аз обҳои олуда истифода мекунанд. Ба гуфтаи мақомот, аз меъёр зиёд истифода кардани об ва беҳуда ҷорӣ шудани он дар кӯчаҳо метавонад боиси камбуди об дар биноҳои баландошона ва ҳам чанд маҳаллаи дигари пойтахт шавад. Ҳукумати Тоҷикистон таъмини аҳолиро бо оби поки ошомиданӣ аз вазифаҳои афзалиятноки худ номидааст, вале мегӯяд, барои ин кор ва сохтани зербунёдҳо на камтар аз 2 миллиард доллар маблағ зарур аст. Дар Кӯлоб шаби 2 август дар як хонавода фоҷиаи азим рух дод. 3 фарзанди нозанини Рустам Бурҳонов, сардори собиқи комиссариати ҳарбии минтақаи Кӯлоб, дар як шаб ҳалок шуданд. Ҳамсояҳо ва хешовандон мегӯянд, аз ин фоҷиа ҳама аҳли маҳалла ва мардуми зиёде ғамзада шуданд ва афсӯс мехӯранд. Ҳамкори мо ба макони дафни ҳамин 3 тифл ба Кӯлоб рафт. Осияи 4-сола, Ёқубҷони 6-сола ва Амирҷони 7-соларо субҳи рӯзи 2 август дар оромгоҳи рақами 2 шаҳри Кӯлоб дар ин ҷо дафн карданд. Ташхиси тиббӣ нишон додааст, ки се фарзанди Рустам Бурҳонов, комиссари собиқи ҳарбии Кӯлоб, бар асари заҳролудшавӣ аз дуди ғализ ҷон бохтанд. Соатҳои 10 субҳи рӯзи 2 август аз хонаи Бурҳоновҳо якбора се ҷасад берун бурданд. Ҳамсояҳо гуфтанд, ки падар фарзандонашро дар рӯи ҷогаҳ пайдо кард ва вақте онҳоро ба бемористон бурданд, аллакай фавтида буданд. Фоҷиа шаби 2 август рух дод. Оташнишонҳо мушаххас карданд, ки дар натиҷаи оташ гирифтани яхдон ҳар се тифл, ки он ҷо хоб буданд, аз дуди ғализи сӯхтор ҷон доданд. Замоне аз ин хона садои хандаи 4 тифл меомад. Чанд сол пеш яке аз фарзандон даргузашт. Ҳамсояҳо мегӯянд, баъди марги нахустин фарзандашон дар ин хона тоза хотироти ғамангез зудуда мешуд, ки ин фоҷиа рух дод. Мақомоти Русия гуфтанд, як зиндонии тоҷикро баъд аз 4 рӯзи фирораш аз маҳбас дастгир карданд. Дар хадамоти матбуоти раёсати зиндонҳо дар Русия ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Рӯзибек Ғафурови 38-сола рӯзи 30 июл аз зиндони Каменск-Урал фирор кардааст ва ӯро рӯзи 2 август дар шаҳри Екатеринбург ёфтанд. Рӯзибек Ғафуров, ки барои дуздӣ зиндонӣ шудааст, бояд 8 моҳи дигар ҷазояшро адо мекард, аммо ҳоло мумкин аст ӯро ба 3 соли дигари зиндон маҳкум кунанд. Бино ба гузоришҳо, ӯ зоҳиран дар мошине, ки ба зиндон карам меорад, пинҳон шуда ва ба берун роҳ ёфтааст. Баъд аз 3 ҳафта имрӯз нишастҳои хабарии вазорат ва муассисаҳои давлатӣ дар Тоҷикистон ба поён расид. Бар асоси дастури ҳукумат, вазирон ва раҳбарони идораҳо дар назди хабарнигорон гузориш доданд, ки дар ним соли гузашта чӣ кор карданд ва дар оянда чӣ кор мекунанд. Хабарнигорон умдатан барои гирифтани посух ба суолҳои муҳим ба чунин нишастҳо мераванд, вале аксаран ноумед бармегарданд, зеро баъзе аз нишастҳои хабарӣ чунин сурат мегиранд. Ҷиҳати ҷалби духтарон ба таҳсилоти миёна ва касбӣ, фарогирии духтарон ба таҳсили миёнаи пурра аз ҷониби масъулини кумита дар маҳаллаҳо ва шаҳру ноҳияҳо мунтазам вохӯрию суҳбатҳо баргузор мегарданд. Инчунин кумита ҷиҳати ташвиқу тарғиби таҳсили духтарон. Соат бо вақти душанбе 9:50 аст, 10 кам 10. Пушти ин дар ҳисоботи раиси кумитаи занҳо Идигул Қосимзода ҷараён дорад ва ин нишасти матбуотӣ аст. Ҳанӯз бо гузашти 50 дақиқа Идигул Қосимзода хондани ҳисоботашро анҷом намедиҳад ва ба хоҳиши хабарнигорон, ки мехоҳанд зиёд ба суолҳояшон посух гиранд, аҳамият ҳам намедиҳад. Худи ӯ мегӯяд, ки бояд ҳисобот хонад ва суолҳо баъдан ба ӯ дода мешавад. Вале тавре ки қаблан ҳам медонем, ӯ соати расо 10 аз ин утоқи нишасти матбуотӣ берун мешавад. Шумо 50 дақиқа баромад кардем, дар 10 дақиқа мо хабарнигорон ба шумо чӣ суол мекунанд, худо медонад. 6 моҳе ки дар ҳақиқат кумита аз рӯи он камбудиҳое гуфта гузаштам, баромади худро тайёр кардагӣ буд ва инро гуфта гузаштан дар кор, чунки дар ҳақиқат бале вай кӯтоҳ карда фишурд. Шумо кӯтоҳ накардем, шумо ҳама инро хондем. Хоҳиш мекунам дафъаи дигар ақаллан 10 дақиқа, 15 дақиқа хоҳиш мекунем. Мо хабарнигорон вақте кам дорем. Ман гуфтам, ки имрӯз шумо мегӯед қабул дорем, надорем. Ҳатто қабулгоҳи шумо занг мезанем, ҳам духтар моро туби футбол мекунад. Дар ҳама ҷомеа занон мушкилот доранд, бахусус дар ҷомеаи Тоҷикистон, ва фикр мекунам, ки бояд қабл аз ҳама ниҳодҳои давлатӣ, ҳукумат сари масоили занон бояд ҳаллу фасл кунанд ва пеш аз ҳама кумитаи умури занон ва хонаводаи Тоҷикистон, ки тавре ки аз инҷо хабарнигорон ибрози назар доштанд, яъне проблемҳо ҳалли худашонро намеёбанд. Ва воқеан хабарнигороне, ки инҷо буданд, мегӯянд, раиси кумитаи занон метавонист гузориши кори нимсолаи кумитаро дар байни онҳо тақсим кунад ва ба суолҳо дар бораи нукоти номафҳуми гузориш ё масоили доғи рӯз ҷавоб гӯяд. Ва ҳамин алон як хабари тоза ба дасти мо расид ва полиси Афғонистон мегӯяд, дар натиҷаи як ҳамлаи маргталабона ба масҷиди шиамазҳабон дар шарқи ин кишвар камаш 20 нафар кушта шуданд. Сухангӯи волии вилояти Пактикои Афғонистон гуфтааст, ки ҳамла ҳангоми намозгузорӣ рӯзи ҷумъа ба вуқӯъ пайваст ва маргталаби дуюм бо тири афсарони полис кушта шуд. Ва хабари имрӯз ба поён расид. Сипос, ки бо мо будед.